баробари баромадан аз роҳи асосии шаҳри Турсунзода ва ворид шудан ба дараи Қаратоғ мо раҳораҳ шоҳиди манзараҳои ҷолиби гирду атроф гардидем, ки дар баъзе мавридҳо аз миёни деҳотҷойҳо мегузашт. кӯҳҳои баланд, дарёчаҳои шух, қутиҳои замбури асал, ҳавзи моҳиён ин ҳама манзараҳое буданд, ки то расидан ба макони оғози хатсайри имрӯзаи барнома барои мо ва сайёҳон ҷолиб буд. мо 2 километр болотар аз деҳаи Ҳакимӣ дар назди яке аз шохобҳои дарёи Қаратоғ бо номи Сарбин қарор гирифтем. биёндагони азиз, инак пас аз тай намудани наздики 70 километр роҳ омадем ба яке аз мавзеъҳои воқеан ҳам зебоманзар, аниқтараш ба мавзеи Сарбини дараи Қаратоғи шаҳри Турсунзода. ва имрӯз ҳамроҳи як гурӯҳ сайёҳони дохилу хориҷ тасмим гирифтем, ки аз баландии 1450 ба баландии 2200 метр бароем. биёндагони азиз, моро тӯли барнома ҳамроҳ бошед. ҳамин тавр гурӯҳи 8 нафараи хатсайрамон бо роҳнамоии роҳбалад Суҳроб лавозимотҳои зарурӣ аз ҷумла чунин пойбандҳо барои тар нашудану барф ба дохили пойафзол надаромадан, асодастҳои сайёҳӣ, об ва хӯрока гирифта ба роҳ баромадем. Ну что, друзья, вот мы приехали сюда, это поворот Сарбин, ущелье Каратак. Мы сейчас будем подниматься с вами на высоту где-то около 500 метров, идти около 5-6 километров. 5-6 километров. Вот, поэтому идем, не перегоняя друг друга, идем в связке. Вверху будет очень много снега. Если кому-то нужна помощь, говорите, поможем, поддержим. И поднимемся где-то на высоту около 500-600 метров. бояд гуфт, ки хатсайри имрӯза дар ҳамкорӣ бо ширкати сайёҳии Дургард таҳия гардида. дар он сайёҳони дохилӣ ва инчунин сайёҳон аз ҷумҳурии Узбекистон ва ҷумҳурии Исломии Эрон иштирок меварзанд. минтақаи Сарбин аз маркази шаҳри Турсунзода дар масофаи 15 километр дуртар дар баландиҳои аз 1200 то 3000 метр ҷой гирифтааст. хатсайри мо бо ҳамин роҳ, ки ба тарафи минтақаи зебои Пашми кӯҳна мебарад, ба сайёҳати варзишӣ шурӯъ намуд. роҳбалад ба мо гуфт, ки ин роҳ чанде пештар барои наздиктар кардани роҳ ба минтақаи назаррабои Пашми кӯҳна сохта шуда, аз он бештар сайёҳон бо автомошинаҳои махсуси кӯҳгард истифода мебаранд. камтар аз 1 километр роҳ рафтан, аз пешамон ду роҳ баромад, ки мувофиқи маълумоти роҳбалад яке ноҳамвору бепайроҳ аст ва дигаре ҳамин гуна роҳи калон, аммо дорои ду гузаргоҳ аз болои дарёчаи Сарбин мебошад. сайёҳон роҳи дуюмро интихоб карданд ва ба мо зарур омад, ки аз болои ин дарёча бо ёрии ҳамдигар гузарем. бинобар он ки дар гурӯҳи мо 3 нафар духтарон ва онҳо ҳам хеле кам дар чунин хатсайрҳо иштирок карданд, бо роҳбаладии роҳбалад ба оҳистагӣ пеш мерафтем. табиати барфпӯши атроф, садои шилгирости оби дарёчаи аз паҳлӯи роҳ ҷорӣ ва барфи зери пой ба шахс ҳаловати дигар мебахшад. аз барфи ҳанӯз зер нашуда маълум мешуд, ки пас аз барф боридан бо ин роҳ касе нарафтааст.
пас аз тай кардани 1 километр роҳи дигар ба мо лозим шуд ки бо кӯмаки ҳамдигар дарёчаи навбатиро убур намоем. албатта бояд дар чунин роҳҳо эҳтиёткор будан зарур аст. пас аз ин хатсайри мо минбаъд бо роҳи нисбатан пурпечутоби кӯҳӣ боло рафт. инҷо бошад назарамон ба ин яхпораҳо афтод ки бо решаи дарахтон об аз боло шорида аҷаб манзараеро ба вуҷуд овардааст. ҳар қадаре болотар мебаромадем, ҳамон қадар кӯҳҳои атроф дар назарамон гӯё хурдтар мешуданд. сайёҳон ҳам ки баъзе умуман то ба ин ҳад баландиҳо наваромаданд, зуд истода расм мегирифтанд ва аз роҳбалад мепурсиданд ки то охири хатсайр чӣ қадар роҳи дигар мондааст. ҳамин тавр мо ба ин нуқтаи аз ҳама мувофиқ барои расмгирӣ расидем ки воқеан ҳам аз ин ҷо манзараи барфпӯши зебои ба дараи Қаратоғ ва махсусан ба мавзеи Сарбин кушода мешавад. каме болотар баромада ниҳоят хатсайри мо ба баландии 2200 метр расид. тавре аҳли хатсайр огоҳ будем, нимаи дуюми рӯз барф дар назар дошта шуда буд ва ҳоло бошад барф ба боридан шурӯъ кард. дар пасманзари барфи борида истода манзараҳои кӯҳсор боз ҳам ба назар ҷолибтар менамояд, хусусан ҳамроҳонамон ки аслан барои тамошои кӯҳ ва барф омадаанд. боридани барф айни муддао шуд. биёндагони азиз, инак пас аз тай намудани бештар аз 6 километр роҳи кӯҳӣ расидем ба ана ҳамин нуқтаи ниҳоии хатсайри имрӯзаи барнома ва аллакай ба ин ҷо расидан баробар замон барфам бо буридан сар кард, тавре ки роҳбалад ба мо гуфт мо айни ҳол дар баландии бештар аз 2100 метр қарор дорем. ин ҷо як каме истироҳат мекунем, чойи гарм менӯшем ва пас он хатсайри худро идома медиҳем. бармегардем ба шаҳри Душанбе. моро ҳамроҳ бошед. барои каме истироҳат кардан ва панаҳ бурдан аз барф мозери ин дарахтонро интихоб карда барои чойи гарм дар гази сайёҳӣ об мондем. акнун то ҷӯш омадани об каме интизор шуда расмҳо мегирем. чунин тавсия дод роҳбаладамон Суҳроб. Приезжают гости из других мест, гости да, из самого Таджикистана. Сегодня мы приехали сюда, в эту местность. Местность называется Сарбин. И мы машину оставили внизу, около речки. Это где-то сейчас 70 километров от Душанбе мы находимся. И вот по этой извилистой дороге, немножко тяжеловатой для некоторых наших гостей, гости из соседней республики тоже к нам сюда приехали. Вначале поднимались, было снега немного, сейчас снега побольше, вот видим, и снег здесь идет. Гостям было идти трудно. Начинали, старт мы сделали на высоте где-то около 1500 метров, и где-то около 6 километров прошли, и вот сейчас мы здесь на высоте около 200.
То есть почти порядка 600 метров поднялись. Сейчас мы делаем небольшой перерывчик, попьем чай, пофотографируется вот в таких прекрасных, красивых местах. После этого будем потихонечку спускаться вниз. Это мы в местности Сарбин. У нас в этот раз мы решили пойти по новой дороге. Здесь прокладывают новую дорогу, машина. И так как некоторым нашим туристам было сложно идти по более горным дорогам, мы решили немножко сократить. Но в 2 местах пришлось перейти реку. Да, это забрало время. Было немного трудновато, но все живы-здоровы, все поднялись хорошо, никто в воду не упал. Все довольны, все счастливые. Вот теперь мы здесь. воқеан ҳам вазифаи асосии роҳбалади дилхоҳ хатсайри сайёҳӣ ҳам маҳз ҳамин аст, яъне таҳризии дақиқи нақшаи хатсайр, эҳтиёткорӣ ва бехатарии аҳли хатсайр. дар бисёр минтақаҳои Тоҷикистон будам. Искандаркӯл, кӯли Калонба будам. Ин ҷоба якум маротиба омада истодам. Мо 4 соат омадем то ҳамин ҷо. Ягон мушкилӣ набуд. Барои ман сайёҳон духтароба каме мушкилӣ буд, аз он сабабе ки онҳо кам гаштагӣ ҳастанд дар минтақаҳои кӯҳиба. Ин ҷо манзараи хеле зебо мебошад. чунон ки мебинед барф борида истодааст, кӯҳистон аст, арчазор аст, боду ҳавои тоза аст. рӯзи кории ман паси мизи корӣ мегузарад. Аз ҳамин сабаб ба кӯҳнавардӣ бисёр шавқ дорам, завқ дорам. ба ягон аз манзараҳои зебои Тоҷикистон ҳаракат мекунам ки сайёҳат кунам. як моҳ ба як маротиба. бисёр сокинони ҷумҳурии Тоҷикистон, хусусан ба сокинони Душанбе тавсия медиҳам ки ҳаракат кунанд дар ақаллан як моҳ ба як маротиба ба ҳамин кӯҳистони зебои Тоҷикистон бароянд, сайру гашт кунанд, сайёҳат кунанд ва саломатии худро ҳамеша нигаҳ доранд. пас аз каме истироҳат намудан, роҳбалад ба мо вақти муайяншудаи бозгаштро эълон дошт ва мо ба ғундоштани карематҳою лавозимоти дигар оғоз кардем. барои тоза нигоҳ доштани муҳити сайёҳатамон бошад, партобҳоямонро ҷамъ карда бо худ гирифтем. ҳамин тавр аҳли хатсайр бо роҳи омадаи худ бозгаштем. дар аснои баргаштан мо ин гулҳои зарди наврӯстаро дидем ки аз барф сар бароварда намои ҷолибе дар пайвастагии зимистони сафедпӯш ба баҳори гулбасар доштанд. умедворем ки аз тамошои рафти хатсайри навбатии мо ҳамроҳи сайёҳон аз дохили мамлакат ва аз ҷумҳурии Ӯзбекистону ҷумҳурии Исломии Эрон таассуроти рангин ва хотирмон бардоштед. пайгири нашрҳои навбатии барномаи сайёҳии варзишӣ аз телевизиони сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ бошед.